ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав омода кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Хуҷанд ва заминҳои фурӯшиам аз шаҳри Душанбе ҳастанд ки ҳамаша баҳри шумо омода кардем ки пешкаштон мекунем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ бошад. навора сар мекунем, хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подиса кунен, то охираш тамошо кунен. рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар территорияи райони шаста ки аниқтар маълумот аз худашон мегирен. дӯстони азиз, 76 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардаги тайёра ки хонаҳо калон аст. 2 веран, 1 калидор, баня, ошхона, 4 дига оғул дорад ки барои ҷои говмол нигоҳ кардан ҳамин хел чизо аст. 2 дига ошхона, оби чашма, оби скважини ва оби башниам ҳаст. дӯстони азиз ки хобгирди хона полни худ маҳкам. 3 дига боғ дорад ки тамоми дарахтони мевадиҳанда ҳаст. ангур, олуча, себ, зардолу, гелос, хоб анор, яъне ки бисёртараш анор аст ки ҳар сол мева медиҳанд ки ранги як бизнес када истофода бурда метавонем ки ҳар сол мева медиҳам. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминат ремонти беҳтарин дорад. кондитсионер, термис, яъне ки ремонт абой задагӣ аст. медарои зиндагӣ барои як оилаи калонда беҳтарин ҷо аст. полни худ гирдаш маҳкам, дегдонхона, ошхона, газхона ҳамаш отделни аст ки хона беҳад бад калон. хабо дига маълумотро аз худашон мегирем, бисёри бад гап намезанем. ҳуҷҷатҳои хонаам сатфода фурӯхта мешавад бо нархи 130,000 доллар ки бо тоҷикӣ мешавад 1,480,000 сомонӣ. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантҳо тоғри мегирад, рақамошон дар поёни видео аст ки метавонем бештар маълумотро гирем. вариантҳои алишиам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе ё ки хонаи заминиам бошад, алиш мекунем инга болоиш пултиан. шифонер, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин. дӯстон ки дар инҷа бисёр ҳамаи маълумотро мо фаҳмода наметавонем, вақти шуморо намегирем. агар ки шумо харидани бошед, ина рақамҳои тоҷикистоншон, рақамҳои россияшон ҳамашон кор мекунад. бештар маълумотҳои пурра аз худашон дар ин номерам имо ватсап доранд. дута рақамҳои тоҷикистоншон аст. марҳамат занг занем, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин хона гирем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар шаҳраки шарора, яъне ки уртабӯз. замин, дӯстони азиз, 3 сотиқ замин аст ки замини ҳамвори холӣ аст ки дар инҷа уже одамо мега зиндагӣ кардастанд. замин барои хона кардан мувофиқ аст ки метавонед хона кунен. срочно мега сум дар кора ба ҳамин хотири фурӯш намудиянд. 3 сотиқ замине ки нархаш 28,000 сомония ки боз муомила мекунем. мега соҳибшон дар инҷа обшам аст ва советам гузаронда мешавад. рақамошон дар поёни видео аст. кадоми агар дар кор бошад, метавонед бештар маълумотро аз замин рақамҳо гирем. дӯстони азиз, шумо агар замини фурӯшӣ ки хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошад, метавонед ки дар имои ватсап мо сураташо рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. видеонавора то охираш тамошо кунед ва лайкоту намонед. видеонавора дӯстони азиз подписа кунед, хоҳиш мекунем аз шумо. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғонтепа, яъне ки наздикиҳои бозор. хабо дига маълумотро мегирем. сехонага квартира аст ки дар 5 ошона қарор дорад. 66 квадрати метр ки доми 6 ошона аст ки дар 5 қарор дорад. об свет гузарондагӣ ҳастанд, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, яъне ки ванна, қолин, палат, телевизор, мебелу, ҳамаи шароитҳои зиндагиш, яъне ки муайё аст ки доми новостройка ки полни худ уже тайёра, уже одамо зиндагӣ кардастанд. дар наздикиш, яъне ки пеши домда масҷид, мағоза, наздики бозор, бозори ҳоҷишариф ва дигар чизоам ҳаст. бештар маълумотро аз худашон мегирен. фурӯхта мешавад нархи 255,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега дар назди квартира фақат одамони харидор мега занг занад. кадомтон агар дар кор бошад, метавонед бештар маълумотро аз худашон гирем.
замини фурӯши навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар рӯпарӯи мошинбозор мега соҳибшон. замин 6 сотиқ замин аст ки гирдиш маҳкам аст, обсвет дорад, яъне ки барои хона кардан ҷои мувофиқа мега соҳибшон, срочно мега фурӯхта мешавад. 6 сотиқ замин дӯстон 150 000 сомонӣ нархаше ки боз муомила ва савдо мекунем, ҷои беҳтарина мега соҳибшон. вариантҳои алиши ҳам дорад, яъне ки вариантҳои бартерам ҳаста мега бо мошинкати ёки квартира хона аз даруни Душанбе боша мега ҳамхи алиш мекунем. дӯстон кадоми шумо агар мехаред ёки алиш мекунед, на вариантҳошон аста, яъне ки варианти бартерам дорад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби худашон гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар деҳаи Истиқлол. заминаш 6 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардаги тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, газхона, ҳаммом дар барини хона аст ки бо оғилам дорам, мега оғили 10 ба 4 мегам ки дарунаш калон аст ки дӯстон барои ҷои гов нигоҳ кардан. гирди хона маҳкам аст, пеши ҳавлӣ яъне ки бетон кардаги аст, обсвечам аст, яъне ки шароитҳои зиндагиш ҳамаш муҳайё аст, фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем. мега дар назди хона кадом дӯстоне ки агар ҳамин вариантҳошон агар мувофиқ бошад, метавонед ки занг зада бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин хона худатон гирен. шумо бардорен агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки квартира, мошин барои реклама кардан заминаи фарқ дорад, метавонед ки маълумотоша қатъи сурatoш дар номерои имо ватсап партоед. мо дар видеои оянда реклама мемонем, яъне ки фурӯшда мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт рӯпарӯи бозорчаи якум советский да мега қарор дорад ҳамин квартира. якхонага квартира аст, дар 4 ошона қарор дорад, 24 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ванна, мебел, хоб ба ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега таъмин аст ки ремонтшам ремонти нав аст, яъне ки средни ремонта бо шароитҳои зиндагиш таъмин ки медорен зиндагӣ мекунен, оби гарму хунук ҳаста. дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем, мега фақат одамони квартирахар бошанд. бештар маълумотша мега бо телефон худмон мефаҳмонем кадоме ки харидор бошад. марҳамат, нархаш 230 000 сомон, боз арзон ҳам мекунем, метавонед дигар маълумотша аз худашон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони шоҳмаҳсур гуфтагия ки за автокалони, яъне ки пушти автокалони ҳамин хел маълумот аст, хабо аз худашон мегирен. замини хонагӣ аст ки 1.5 сотиқ замин дорад, ду дар хона якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам адели аст ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, кондитсионер, хоб, термис, стиральни машина, холодильник, телевизор, мебел, диван ҳамаш яъне ки оварда мондаги аст, хонада уже зиндагӣ кардесиян сум дар кӯла мега хай фурӯш да монда. дӯстони азиз, хай бо аз худашон дигар маълумотша мегирен. нархаш 270 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем, мега дар назди хона. ба кадом дӯстони агар ки ҳамин вариантош тоғурӣ мегирад, рақамҳошон аста, метавонед бештар маълумотша аз худашон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар гипразем гуфтагиҳои соҳибшон якхонага квартира дар 10 ошона қарор дорад, 40 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термис, яъне ки ванна, ремонти замонави беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш ҳаст ки шифонер мебел ҳамхел чизошам овардаги ҳастанд ки ремонт ранги люкс мега ремонт шуд. хай бо бештар маълумотша мега лифт ҳамаш қоидавия. дӯстон маълумоти бештар асосан нархаш 260 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега дар назди хона. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин квартирое ки мо мемонем агар вариантошо тоғир гирад, ҳар як кадомшон рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотои пурраша аз худашон гирен ки яки мо ягонаша хато фаҳмода бошем аз худашон мегирен. марҳамат, занг занед бештар маълумотша гирен худатон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар якум советский гуфтагиҳои соҳибшон. хонаи заминӣ аст ки ҳавлиш майда 1 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардаги тайёра якта
ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам авделини ҳастае, ки рӯи ҳавлишам бетон кардага, ҳавлишон хай майдатар аста, гирди хона маҳкам кондитсионер, термис, яъне ки оби гарму хунуки шаҳрӣ ҳастае. Дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳама чизҳои лозимӣ ҳаста, мега ҷош ҷои нағзай, фақат ки ҳавлишон майда ҳай. Дӯстон, нархаш 240 000 сомония, ки боз арзон мекунем, мега аз 240 000 сомонӣ боз муомила мекунем. Мега кадом дӯстоне ки агар ҳамин хонаҳо дар кор бошад, не ки дар шаҳри Душанбе дар ҷои беҳтарин аст, хай нархошон агар мувофиқ бошанд, метавонед ки бештар маълумотша занг зада худатон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки квартира, замин, мошин барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯя кунем. мо дар видеои оянда чотка када рекламаш мемонем. хонаи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар территорияи Душанбе, дар Рӯдаки. аниқтар маълумоташ мега дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат ҷамоати Гулистон мега, пеши деҳаи болошаҳр мешавад, назди таксиҳои Кулоб ва води RAHSH, қариби пости гаи 9 километр мега соҳибшум. бештар маълумотша аз худашон мегирем. заминаш 6 сотиқ замин аст, ки ду дар хона кардаги тавра, якта калидор, ошхона, ҳаммомшам аст, ки дар инҷа об ба пеши хона мегзарад. ҷои природаи хуба мега, ҷои беҳтарина, ҳавои тоза, ранги дачабу, ранги хонаборӣ, ремонтша уже хай як чанд фоиз мондаги аст, ки дӯстон медорем худтон усша мекунем, зиндагӣ мекунем. нархаш 135 000 сомония, ки боз муомила мекунем ва савдо ҳам мешавад, мега дар назди хона. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хона дар кор бошад, дар рақамошон аста, метавонен занг зада бештар маълумотша аз ҳамин ака гирен. дӯстон азиз, хоҳиш мекунем ки лайкоту намонем ва видеонавори моро поделиса кунед. чӣ хона ки ба шумо дар корай, дар комментари нависед, албатта пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Исфара, дар деҳаи шуроб гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳраки шуроб ҳамин маълумот аст. заминаш 8 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардаги тавра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам аст. гирди хона маҳкама, чойлоби ангур ва яду дарахти мевадиҳанда ҳам дорад. оғӯл, газхона, дегдонхона ҳам дорад, ки дӯстон срочна мега мефурӯшем, сум дар кора, ба ҳамин хотир фурӯш намуда обшам ҳаст. нархаш 75 000 сомония, ки боз арзон ва муомила мекунем, мега срочна сум дар кора. дуруни хона средни ремонтра, ки хонаи хай нав нест, средни ремонтра барои зиндаги кардан мегад мешавад. ба кадом дӯстоне агар дар кор бошад, рақамошон аст, метавонем бештар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, аз шоҳроҳ мега як 3 километр поёнтар аст. аз шоҳроҳ 3 километр поён мега ҳамин хона. бештар маълумотша мегирен. заминаш 16 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардаги тавра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, дегдонхонашам аст. дар инҷа об дорад, светам гузаронага, дарахтони мевадиҳанда дорад, ҳавлишон калон аст. гирди хона хай ду тарафаш маҳкам аст. дӯстон азиз, хона мега ба шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, средни ремонт дорад. хай бештар маълумотша аз тариқи телефон ё ки аз тариқи нотариус мега мегирен худтон, яъне ки хона ҳуҷҷатҳояш ҳамаш омода ва 100% ҳаста, мега соҳибшон. нархаш 93 000 сомония, ки боз муомила мекунем, мега срочна. дӯстон, агар ба кадоме ки аз ҳамин территория дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео мешаванд, ки метавонем бештар маълумотша аз худашон гирем. ин буд ки мо 12 хонаи фурӯшӣ доштем, ки ба мо пешниҳод карданд, мо пешкаши шумо гардондем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.